рушди бахши хусусӣ ва фаъолияти соҳибкории занон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкоркардбону дар доираи ин сиёсат тасмим гирифтааст, ки барои боз ҳам беҳтар намудани дастрасии занону духтарони бешуғлу хонашин ба касбомӯзӣ ва тиҷорати хурд бо дастгирии фонди байналмилалии Кока-Кола, лоиҳаи иҷтимоии дастгирии занони Тоҷикистон дар худмашғулӣ бо ёрии технологияи рақамиро дар шаҳри Душанбе татбиқ намояд. лоиҳа дар ҳамкорӣ бо платформаи Кузинузи шаҳри Тошканд, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ карда шуда истодааст. ҳадафи лоиҳаи мазкур тавонмандсозии хонаводаҳо, ба хусус оилаҳое ки онҳоро занон сарварӣ мекунанд, тавассути пешниҳоди маҳсулоти ҳамаҷонибаи рақамӣ барои тиҷорати хурди ошпазӣ ва қаннодӣ буда, 300 нафар духтарону занонро ба омӯзиши касбӣ дар бахши қаннодӣ ва ошпазӣ, инчунин омӯзиши рақамӣ ройгон фаро мегирад. Ассотсиатсия бо сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оиди рушди соҳибкории занон ва ҳал намудани масъалаҳои гендерӣ ба ҳаёт сармашқи кори худ карда, лоиҳаи иҷтимоии дастрасии занони Тоҷикистон ба худмашғулӣ бо ёрии технологияи рақамиро дар ҳамкорӣ бо платформаи Кузини шаҳри Тошканд ва дастгирии ба фонди байналмилалии Кока-Кола барои занону духтарони бешуғл ба ҳаёт татбиқ карда истодааст. ҳадафи лоиҳа тавонмандсозии занону духтарони бешуғлу бекасбу хонашин мебошад, ки ба тавассути ба онҳо омӯхтани касби ошпазӣ ва қаннодӣ ва дар телефонҳои мобилии онҳо пайваст кардани барномаи иттилоотию барномаи мобилӣ мебошад, ки дар асоси ана ҳамин барнома духтаро баъде ки касб омӯхтанд метавонанд маҳсулоти худро дар барнома шишта дар хона хӯрокҳои лазиз пухта метавонанд ба воситаи ин барнома хӯрокҳои худро пешкаши харидорон кунанд. Бо ин тарз метавонанд фоида гиранд, метавонанд сатҳи зиндагӣ ҳам худашона, ҳам сатҳи зиндагӣ оилашона баланд кунанд. акун дар назди мо мақсад нақша истодааст, ки вазифа истодааст, ки бояд мо 300 то занону духтаронро ба ҳамин касб пайвандем. аз ин рӯ мо бениҳоят миннатдорем ва бояд қайд кунам, ки Кумитаи давлатии сармоягузорӣ, Кумитаи кор бо занон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллии шаҳри Душанбе, ҳар чор ноҳияшон ба мо ҳам ҳамкорӣ карда, ҳам дастгирӣ карданд, ки мо дар моҳи якум аллакай тавонистем 60 нафар занро омӯзонда ба онҳо шаҳодатнома супорем. ва ин курсҳои мо дар заминаи маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон рафта истодааст. ба духтаро муаллимони беҳтарини ҷумҳурӣ касб меомӯзонанд. ва агар шумо мана ба ҳамин мизи оро як назар кунед, ҳамин маҳсули дасти мана ҳамин духтарони мо ҳастанд. ино дар паҳлӯи мо истодиянд. ба ҳоли ҳар якти инҳо маҳсулоти худашона ба маълума имтиҳон месупоранд. ино ҳам хел шаҳодатнома намегиранд. бо аз ҳама хубаш, ки вазорати меҳнат як кори хуб карда ба ин духтаро беғарз аз сертификати мо шаҳодатномаи давлатӣ барои тамом кардани махсус касбу малакаи ёдгирифтагишон ба ино шаҳодатномаи давлатӣ супорида мешавад. ва ман фикр мекунам, ки ҳар яке манамин духтарони мо метавонанд намуна бошанд барои онҳое ки дар хона бекасбу бешуғлу хонашин ҳастанд.
ва ҳамчун роҳбари ҳамин лоиҳа ман ба шумо бонувон, духтарон, занон ва хоҳишмандон муроҷиат мекунам. Дар хона нишинетан бошад, ба ин курсҳо худро номнавис кунед, оед, касб омӯзед ва сари баланд қатӣ намунаи ибрати ҳар як зани тоҷик шавед. Асотсиатсия курсҳои омӯзиши панҷрӯзаи ройгонро ташкил карда, дар заминаи Маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон бо дастгирӣ ва ҳамкории мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аллакай 80 нафар бонувонро ба таҳсил фаро гирифтааст. дар ин курсҳо занону духтарони бешуғлу хонашин ширкат намуда, пухтани хӯрокҳои лазиз, шириниҳои гуногунро аз худ мекунанд ва бо истифодаи воситаҳои воқеӣ даромади иловагӣ бидуни тарк кардани хона дар платформаи электрониро ба даст меоранд. ин дастгириҳо ва ҳамкориҳо имкон медиҳад, ки занони кишварамон ба касбомӯзӣ дастрасӣ саривақтӣ дошта, сатҳи зиндагии худро баланд бардоранд. дар бораи курсҳои пухтупаз ва қаннодӣ дар шабакаи интернет яъне фейсбук хабар ёфта дар ассотсиатсияи Кайбону ки дар пухтупаз ва қаннодӣ меравад, дар курсҳои панҷрӯза иштирок карда ва мураббиён Набӣ ва Мафтуна ва Фатима Саторова ба мо хелам курсҳои ошпазиро ёд доданд ва ман хело аз муаллимони худ миннатдор ҳастам. ҷиҳати оғоз намудани фаъолияти лоиҳа бо ташаббуси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи Кадбону рӯзи 4 ноябри соли равон форуми занони соҳибкори Тоҷикистон дар мавзӯи вусъат додани имкониятҳои иқтисодии занон тавассути пешниҳоди маҳсулоти ҳамаҷонибаи рақамӣ барои идоракунии соҳибкории хурди ошпазӣ ва қаннодӣ баргузор шуд. чорабинӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ ва маънавӣ гузашта, дар он зиёда аз 130 нафар иштирок намуданд. боварӣ комил дорем, ки занону духтарон ба ин курсҳо худро номнавис карда, соҳиби касбу кор мешаванд. барои иштирок дар курсҳои мазкур ба телефонҳои зерин муроҷиат кунед: 905 04 47 74 907 95 48 57.